Марҳаба. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Устод, як саволам аст ки ҳозир амин бо хуруҷи амин вируси коронавирус дар тамоми дунё амин буҳрони иқтисоди ҷуда рафта истодааст. Албатта ин бетаъсир нест ки масалан дар амин давлати мо масалан амин буҳрони иқтисоди дигар давлатҳо таъсир расонад. Чӣ бояд кард ки амин пешгирӣ кунем ки амин корҳои мо мисол хароб нашавад, ҳам амин бизнесҳо хароб нашавад, амин чӣ кор кунем? Як маслиҳат медодед. Хеле хуб, раҳмати калом. Акун бизнесҳое ки мана ин вай ҳастку, мана акун ҳамон таҷрибае ки уно ба ҳаст, мо ба серавно мебиёд. Дуруст ме? Ҳамон таҷрибае ки ваё ба шуда истода проблема, хто ба серавно мебиёд. Мана бизнесҳои ман дар Қазоқистон, дар Россия, дар Қирғизистон, дар Ӯзбекистон, ҳамин магазинҳо маҳкаманд, офисҳо маҳкам. Ягон кас кор намекунад, сотрудникҳо пули ставка хунаш бешиста кор кардаст, с интернет хатем. Ҳамин коронавирус зиёда аз 1,5 миллион таки 2 миллион ман ба зарар овард уже доллар уже зарараш расид. Акун ба хатори ҳама ҳеч намет, ҳеч кор карда наметавонед. Анакун неки чизе ки ҳавай чизе ки анакун вақте ки инҷиба биёд пеш аз ҳамин ҷиба омаданаш акун кадом соҳиб бизнесдон боша ман намедонам, неки ман медонам ки ҳозир ман мегум де бизнесҳое ки стройматериал, бизнесҳое ки одежда, бизнесҳое ки мана чӣ гум техника, ҳамин бизнесҳо потерят мекунанд. Чунки ки ҳамон намуд бизнесҳои ман потеря кардем меём. Ҳамин ҷо магазинҳо маҳкам, то есть мы потеряли, как не получили прибыль. Михай пуломон нест на что, аз счёти курс ба бой додем, а ҳисоби вай ба бой додем. То есть расход рафтаст додаст, даромад нест. То есть риск остановились, даромад нест. Ана кадом бизнесҳо пеш мерад коронавирус биёд агар гигиенический бизнесҳо, кадомаш касе ки шампуну, собуну, мана михеле мефурӯшад ку гигиена. Ҳамин коронавирус мардума ёд метиҳад як дам ба тоза зиндагӣ кардан, тоза гаштан. Бовар як дам ба ёд метиҳад. 5 бор дастуша мешӯ як рӯз бовар. Бовар кунед, дандунаша шуста насар мекард. Мардуми тоҷик мегӯяд нисбаш ҳар рӯз дандунаша нашув. Ин гапам бешӯхе. Ҳамин чизе ки аку ман статистика дидам де, кадом бизнесҳо пеш бигурафтананд. Тамом бизнесҳое ки ман ҳамин антисептику, ман ин антивирусную, противовирусную, ҳамино хеле савдош нағз мешавад. Баъд кадом бизнесҳо бо бизнесҳое ки лекарственный, медицинский, хӯрокворӣ, баъд курьерный бизнес, курьера, интернет магазинҳо, ҳамино ҳамаш пеш мебаравад. Якта шогирдам интернет магазин дорад Москвава, продукти питания мефурӯшад. Як 5 баробар мегӯд продажа резко хест мале. 5 баробар. Як рӯз ба таки 120 заказ мегирифт. Ҳозир значит таки қариб 1000 рубл мегирад. 700-800 заказ агир. Вай успеть кардан нереально, да ин. Резко бола ба мебарад. Курьерская служба кораш пеш мебаравад. Якала ҳамин чизо ваяш аст, будушиш аст. Барои ҳамон акун бинед ки ҳамон бизнесатон кадом вай ба направление бай. Анакун наличный пул доштаги бошедтон, наличный пул. Илтимос пулатона ягон ҷоба ҳозир инвестиция накунедон, доштаистедон. Мошин нахаред, недвижимост нахаред, ягон ин беҳад зарур доштаистед, пулатона доштаистед бурд мекунедон. Ин беҳад зарур. Анакун агар ки гӯед ки курс вай мешаду, пулам нест мешаду исусо, як қисмаша маҳсулот ба доштаистед, бор ба доштаистед. Ҳамон боре ки худатон савдо кардане, вай кризис мегузарад, бо ҳамон боратон ҳай вай серавно фурӯхтан метавонед, серавно пулатон нест намешад, серавно кортон пеш мебаравад. Анакун кадомаитон ки пули свободни долед, пули свободни. Бинед ки кадом бачаҳо ман ҳамин хел бизнесҳо карданай, медицинский мисол аппаратура, медицинский услуга, ҳамин чизҳо фурӯхта зна, ҳамон қатти партнёр шед, инвестора шавед. Маслиҳати мана гӯш кунед. Мисол 50,000 $100,000 доллар пул доред, ҳамон ба гиреду, ҳамон бачаҳое ки медицинский вай мефурӯшад ку, обслуга медикаменти и так далее. Ҳамон чизҳое ки ҳамин коронавирус зарур шуда мемонад. Перчатки, маска, мана ин балои бата. Хати ҳавай партнёр шуда инвестиция кунед, бизнес ҳавай бо заготовка карда доштаистед. Вай серавно вай ки профессионал ҳамин серавно фурӯхта метод. Даже ҳамин коронавирус набиёдам ки Тоҷикистон ма, вай чиза шумо экспорт карда фурӯхта метоед. Вай шумо любой тарафи дунё ма мефурӯшед оза. Любой тарафи дунё ма. Вақте ки коронавирус Хитой ба сар шуд,
ман ба як 10 кас бурумад ки заказ кардам. Моҳи декабр буд. Бурумад ки маска мумкин мефайдад борме инчи. Ман телефон кардам а Ӯзбекистон 10 миллион маска бор кардам. Шогирдам ба гуфтам фалон шогирдон бор кардам 10 миллион маска бор кардам ба Хитой ба. Худи Хитой успех накард. 1 минут ба. Баъд аз 1 ҳафташа вы шумо 10 миллион мефаҳмед? Я большой объем. Баъд аз 1 ҳафташа бо телефон кардан, бо маска моё. Рафиқои ман Хитой, ман гуфтам ман куҷо мемояд маска шумо ба. Он дафъа шогирдам ба ваҷ кардам, ин дафъа завӣ кунам ки нарх уже сразу хистай. Нарх уже прилично хистай. Бо гашта Турция ба телефон кардам, бо Япония ёфта додам шумо. Ман тамоми дунё ба связом ай бачо. Тамоми дунё ба. Худо бошо, ин бисёр чизи хуб ай. Вақте ки шумо медонед ки кадом тарафи дунё ба чист. Ин бисёр ресурс ин, большой ресурс ин. Это хеле большой ресурс. Ки надёжно одамото бошад ки кор кунад. Як дан телефон кунед, кора кунад, буд кунад. Ин хеле хуб. Барои мо ҳамин хеле. Барои мо агар пули наличнатон бошад, ягон чи ба ҳамин вай медицински ҳамин чизҳо запас карда монетон. Шумо айн зарар намекунед. Чи ва? Ман гуфта мемонам. Яке вай се равно як рӯз на як рӯз мебиёд бача. Ҳамин коронавирус ману шумо кун таскини дил гуфта дуо мекунем ки набиёд. Неки вай як рӯз на як рӯз мебиёд. Пешаки ҳамин халқамо тайёр бошад, оилаҳотон тайёр бошад, фарзандонро зашида дошта бошад, осонтар монешад. Ҳамаотон бизнесменон халқи камбағал ба ёрдам кунедон бачаҳо. Гиретон 1000 парта, 10, мисол 2000 парта гирифта як ҷо запас карда монед, мисол хай худоӣ мекунед. Як камбағала ҳамо як маски шумо сабаб мешад, як перчатки шумо сабаб мешад. Ин беҳад зарур бачаҳо. Хӯрока запас кунедон монедон. Гречка, орд, гандум, мана хеле чизҳо аста-аста кам истад. Ино фоидаша. Халқи мо ба ин чиз зарур ай бачаҳо. Ақаллан хешу табори худатон ба ёрдам мекунед кохи. Камаш ба. Дуруст ме? Камаш ба хешу табори худатон ба ёрдам мекунед. Барои ин кар кунедон. Ба умеде ки вай табаккалаш ба худо нагӯед. Аввал аз дастатон меомадагия кунед, баъд таваккалаша ба худо кунед. Ҳамон чизе ки уже зӯратон намерасад, баъд ваша таваккалаша ба худо кардан накун. Як саволи дига ҷавоб метиҳам, ман монда шудам, меморавам. Як савол дига, последний.